додгоҳи олии иқтисодии тоҷикистон бо як ҳукми худ фаъолияти муассисаи молии тоҷпромбонкро аз 1 августи соли ҷорӣ қатъ ва муфлисшуда эълон кард. дар ин бора дар нишасти матбуотии додгоҳи олии иқтисодӣ хабар доданд. یعنی که از سال 3 مارس 2017 پرونده مفلس‌شوی آغاز شدگی بود. در این دوام از اموال شخصان واقع به مبلغ 148 میلیون 138 میلیون سومانی و پوراگی اجرا شد. یعنی 5726 نفر پوراگی مبلغشون گرفتن. بیکم با یک قسمی گزارش ماندگی هستن. به سبب که مالکیت دارایی بحث نبودن از قبول کردن خودداری کردن. اما مبلغ نقدی امکانی نداشت که تجربه و امانتگزاران دیه. ин бонк аз соли 2015 ба ин тараф ба мушкили молӣ дучор шуд. аз замони оғози муфлисшавии тоҷпромбонк даҳҳо муштарионаш ки пасандозҳои худро дар ин бонк амонат гузошта буданд аз нагирифтани маблағҳояшон шикоят мекарданд. 260 000 сомон монде. авая искадан як хона дану ки осмон додан мона зиёдтиш мондам ҷа 30 000 сомонаш 3500 гирифтам 22 000 ям монда ина нест мега банк тамом шид дига намешавад. мо чикор кунем? 60,000 мондагӣ 659,000 да мондагӣ ҳамун тамом шудя намедонем аку чикор кунем. додгоҳ соли 2021 раиси бонк ҷамшед зиёевро ба 8.5 соли зиндон маҳкум кардааст. баъдан барои эълони муфлисшавии ин бонк мудири махсус таъин шуд. ӯ ахиран гуфт сабаби пурра пардохт нашудани қарзи бонк аз муштариён он аст ки теъдоди дигар аз муштариён аз бонк қарз гирифта буданд, ҳоло ин қарзҳоро онҳо бар намегардонанд. мушкили бозпас гардондани пули амонатгузорон дар соли 2016 доғ шуд. дар он замон тоҷпромбонку, фонобонк ва тоҷиксодиротбонку агроинвестбонк бо мушкили пардохтпазирӣ дучор шуданд. мақомот ин бонкҳоро расман муфлис эълон карданд, вале сарнавишти садҳо амонатгузор норӯшан боқӣ монд.